ҳамчун муовин дар ширкат ман аз бисёр корҳо таҷрибаи хеле зиёд гирифтам. Мо дар ин самт бисёр вохӯрӣ бо хориҷа, чӣ бо сатҳи давлатӣ, чӣ дар сатҳи соҳибкорӣ, чӣ дар сатҳи бозорӣ ва хориҷӣ бисёр гузарондам. Албатта ин таҷрибаи хеле бузург буд ҳам барои ман, ҳам барои ширкат ва на танҳо барои бозор ва мардуми оддӣ, балки барои ширкатҳои бонафузи Тоҷикистон. Солҳои охир ба мо муяссар шуд ки ба бозори хориҷа Русия ва Қазоқистон маҳсулоти ниҳоии худро пешкаш намоем. Албатта ҳама ин саъю кӯшиш ва анализи чуқур корҳои зиёдро талаб менамояд ки ҳамун бо сифати худ ва бо нархи худ ва бо услуги худ, чӣ хеле ки мо мегӯем, мизоҷро қаноатманд гардонем. корхонаи мо соли 2010 таъсис ёфтааст. соли 2012 бо номи Ортекс мо тамғии молии худро ба қайд гузоштем. корхонаи худро ҳамчун корхонаи бофандагӣ ташкил карда будам. дар аввали ташкил намудани ин корхона дар бораи рафти мӯд ва намуди маҳсулотҳо ахборотҳо кам доштем. молҳои гардишӣ, маблағҳои гардишӣ намерасиданд. мо аз аввали ташкил кардани цехи дӯзандагии нуқтаҳои савдоро дар дохили шаҳр, дар ҳамҷоягӣ дар корхонаи нассоҷиву дар мағозаи онҳо мо низ маҳсулоти худро ба фурӯш гузоштем. ба фурӯш нарафтани маҳсулоти худро ҳимоя намудем. соли ҷорӣ мо сета мошини нав харидорӣ намудем. ин мошинҳо бартарияташон он аст ки асосан либоси болои, яъне ки либосҳои вардишӣ мо аз ин истеҳсол мекунем. дар сафарҳои корӣ, дар выставкаҳо ки мо фондҳои байналмилалӣ аз ҷумла GTEX дастгирӣ мекарданд, дар выставкаҳои Милан, дар выставкаҳои Италия, дар выставкаҳои технологияи Ӯзбекистон, дар выставкаҳои Русия, Москав, мо бисёр анализ кардем ки ҳамин кадом намуди таҷҳизотро мо ворид кунем ки ҳам аз ҷиҳати нарх ва ҳам аз ҷиҳати сифат ба бозори мо ҷавобгӯ бошад. дар доираи лоиҳаи GTEX яке аз чорабиниҳо ин шиносоӣ бо намоишгоҳи умумиҷаҳонӣ буд. ба мо муяссар гашт ки дар солҳои 2015, 2019 ва 2023 иштирок намоем. дар соли 2019 дар намоишгоҳи ки дар Барселона шуда гузашт, дар он иштирок намуда бо технологияҳои нав, яъне чопи рақамии компютерӣ шинос шудам ва ба ман муяссар шуд ки онро омӯхта дар соли 2020 ва 2021 харидорӣ намоям. дар ин таҷҳизот матоъҳо нақшбандӣ карда мешаванд. чунин технологияи чопӣ пештар дар корхонаҳо процесси бисёр калонро дар бар мегирифт. ин чоп мешуд, баъд аз он шуста мешуд, баъд аз он хушк мешуд. ин як таҷҳизотое ки то 60-80 метр дарозӣ доранд ва аз ҷиҳати сарф электроэнергия қудрати калон доштанд. дар ин таҷҳизот бошад, чунон ки мебинем матои сафед омадост, чоп шуда дар ҳамин як камера аллакай обутоби гармиро гирифта, аллакай барои духтану истифода бурдан тайёр. дар стадии турҳо ки дар кишварҳои гуногун ва пешрафтӣ ки дар сатҳи текстил хело ҷои худро ва мавқеи худро ёфтанд. аз он ҷо мо чандин маротиба бо технология шинос шудем. мо аз он ҷо чандин маротиба шуд ки шартномаи дуҷониба аз хариди химикатҳо барои рангу бор кардан. мо аз он ҷо барои харидани таҷҳизотҳо хеле баҳраманд шудем ва ҳамчунин барои чандин шартнома шуда буд ки мо барои ба онҳо
фурӯши маҳсулоти ватании Тоҷикистон, ширкати худамо дар бозори Урупо гуфтучунитҳо шуд. зиёда аз 56 номгӯи маҳсулот доштем. Ҳоло бошад ин маҳсулот зиёда аз 100 номгӯро тартиб медиҳад. соҳаи нассоҷӣ солҳои зиёди тӯлонӣ лозим. имтиёзҳо аз тарафи давлат бояд бошад барои ҳимоя намудани истеҳсолкунандаҳои маҳаллӣ аз вориди маҳсулотҳои бегона. лоиҳае ки то имрӯз будан аз тарафи GTEX пешниҳод мешуданд, хуб мешуд ин давом кунад. вазорати санъат ва технологияи нави ҷумҳурии Тоҷикистон барои дастгирии соҳаи нассоҷиву ва дӯзандагӣ ки аз лӯҳаи байналмилалии дастгирии нассоҷиву ва дӯзандагӣ ки бо дастгирии ҳукумати Швейтсария ба роҳ монда шуд, миннатдории хешро иброз менамояд. вазорати санъат ва технологияи нави ҷумҳурии Тоҷикистон омода аст бо ташкилотҳои соҳавӣ ё ин ки ташкилотҳои байналмилалӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият менамоянд, даъват ба амал меорем ки ҷиҳати рушди соҳаи нассоҷиву ва дӯзандагӣ ҳамкориро дар ин самт идома дода, имкониятҳои худро ҷиҳати рушди ин соҳа амалӣ намоянд. To start with, you need to know that I'm a little bit of a fashion addict. Therefore, this project of GTEX is especially close to my heart. But apart from this, why did we decide to engage? Textile and clothing is one of the most dynamic sector in global trade. For Tajikistan, textile is also a key sector in terms of employment, income generation, foreign exchange earnings, inclusive growth, and to empower women. These objectives are also very well aligned with the Swiss development priorities. Therefore, since 2009, Switzerland has been an innovative and active, and for many years, the only donor supporting the Tajik textile sector. We are very much proud of the results that have been achieved. First, this partnership helped to facilitate export contracts of more than $150 million. Second, we maintained more than 3,000 jobs every year, mainly for women. Third, we supported the creation of hundreds of new jobs and an increase of the salary on an annual basis. This sector has all chances and opportunities to thrive in Tajikistan. And I'm convinced that clothing products made in Tajikistan can gain foreign markets and clients' hearts like it did with mine.